Ассалому алейкум ҳамватанони азизу гиромӣ. Рӯзи 13 апрел дар шаҳри Хуҷанд, мактаби Оксфорд, ман мегузорам тренинг управление персонал. Яке аз беҳтарин тренингҳое ки ман разработка карда ҳастам. Результати 26 сол бози кори ман зиёда аз 24 та компанияи худам сохтам. 624 бизнесменон додана дар соҳаи ба хондагӣ. Ҳамин результат ман методе ки беҳтарин разработка карда ҳастам ки шумо метавонед ки истифода бурда як командаи бақувват сохтана. Командаи бақувват ин фундаменти бизнеси шумо. Дар бораи чӣ мезанем? Чӣ хел кадри беҳтарина ёфта, аз куҷо ёфта, чӣ хел вай филтр карда, кадом нишондодҳо хати чӣ хел вай ба задача мондана, чӣ хел кори вай шумо измерият карда метавонед, чӣ хел кори вай шумо чейну баркаш карда метавонед, чӣ хел оплата карда, чӣ хел мотиватсия дода. Ҳамин чиза ман ёд метиҳам. Мегузаронем тренинг ба номи управление персонал. Баъд аз ин тренинг шумо дар командаи бақуввате пайдо мешавед ки 2 бор 3 баробар мумкин ё 5 баробар прибили шумо аз зиёд кардан тавонад. Як дуюмаш ин ки шумо ба вақт пайдо мешавад. Вақте пайдо мешавад ки барои худатонам зиндагӣ кардан ба имконият пайдо мекунед. Рӯзи 13 апрел во мехӯрем дар мактаби Оксфорд.